Салому алайкум, бародарони ал-Ислом, ба ҳама салом, ба худу калоно салом. Бе ягон проблема, бе ягон чи шикронаи Аллоҳи меҳрубон гузаштем. Иншоалло ки ҳамаш ба ковид-19 як камтар причина шида. Короче, я бародар аз зан задем, гуфтем ки мо ба туда бовар кардем, короче, дар ту мо эътиқод дорем, короче, мақсад ки бовар дорем дар ту, короче, мо сумпуморо мақсад 250 рубли мақсад гирифт, зиёдтӣ мақсад 250 рубли мақсад зиёдтӣ мақсад барои хича гирифт, барои хича бояд кор мекард. Фаршӣ будан як бор омадем гардонданмо, короче, баъд ин дуфа мақсад гирифтем. Эҳтиёт кунем, бародарон ислом, ки ҳамун ковид-19 барин ҳамун хилоту бигзарен. Ама даху бош, аз ҳамато эҳтиромона хоҳиш мекунам ва хоҳиш дорам, ки ҳамун ковид-19 хилотон бирен, хадиётон бирен, дар картатон мақсад кадом карта дод, дар картат сум парто, хадид бира бигзар, ки проблема бе проблема ба хита сазад наки, проблема наки, ки билетат насӯза буд, ду тарафа сум расход мекунӣ. Ҳама дар хубуш, короче, хилотон бигзарен ковид-19 билетотона, короче, хушро бибинед, ки дар билетотон як хелишда багаж навиштагӣ нест, короче, як хелиш 5 кило навиштагӣ рӯшной тамом яхе билетода. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ҳамин видеои маро лайк монед, дигар бародарони алислом бибинанд. Ина, бародарон, мо гузаштем соғ саломат, иншоалло. Дар амони Алло бошем, боқӣ паното ба худо.